масъулони кумитаи сохтмон ва меъмории тоҷикистон ширкати комил 2010-ро ки ба пайвандони раиси хадамоти алоқа Бек Сабур тааллуқ дорад, ба рӯйхати сиёҳ ворид карданд. ин ширкат дар ҳоли ҳозир дар Душанбе ва чанд минтақаи дигари Тоҷикистон ба бунёди биноҳои баландошона машғул аст. як ширкати дигари сохтмонӣ ҳам бо номи Ниагара ба рӯйхати сиёҳ шомил карда шудааст. Ами комилу бо як Ниагара дора ҳар душ чорди спискада дароварда ки бозпоч мутаффиска дигар он қарор ягон чи намед умуман Бек Сабур дар шаҳри Душанбе қарор дига намедиҳад. ҳами ишам бояд каркасаш беяделкаш то сентябр тамом шава мо бинамусаран саррасида анҷом. раиси кумитаи сохтмон ва меъморӣ афзуд феълан 3 биное мондааст ки умури сохтмонияш нотамом аст ва ширкати комил вазифадор шудааст дар фурсати наздик онро анҷом дода ба соҳибонаш ҳуҷҷат бидиҳад. дар акси ҳол ба гуфтаи ӯ фарзандони соҳибони ин хонаҳо ҳатто наметавонанд ба мактаб раванд. ду бинои сохтаи ин ширкат дар наздикии дарвозаи ғарбӣ дар маҳаллаи Зарафшон ва як бино дар назди бемористони касалиҳои сироятӣ ҷойгир ҳастанд. ширкати комил 2010 дар маҳаллаи Зарафшони пойтахт 16 бинои навсохти 20 табақа бунёд мекунад. ҳар бинои он ҳудуди 200 хона дорад. сохтмони ин хонаҳо охири соли 2016 шурӯъ шуда бар асоси шаҳрнома бояд соли 2020 ба соҳибонашон супорида мешуд. бо гузашти беш аз 4 сол сохтмони биноҳо идома дорад ва муштариён аз он тарс доранд ки мабодо корҳои сохтмонӣ солҳои дароз тӯл кашад ва ҳамаи нақшаи онҳоро барбод диҳад. Бек Сабур қаблан дар як суҳбат ба хабарнигорони радиои Озодӣ гуфта буд, бисёре аз муштариён пули хонаҳоро пурра напардохтанд ва ҷараёни сусти сохтмон ба он вобаста аст. қонунҳои Тоҷикистон ба соҳибкорӣ машғул шудани мансабдорони давлатиро манъ кардааст. Бек Сабур мегӯяд, вай амалан раҳбари ягон ширкати сохтмонӣ нест, аммо ба наздиконаш барои рафъи мушкили мардуми бехона кӯмак мекунад.